Писари шумо зе кор мекунад? Гуфт, артист. Гуфт, ман наметиҳад духтариш ки. Маблағ кам? Не. Ҳамин телефони ман ба срочно 100 сомон пул гузарондан дар кор. Мӯи саратон кай рехта буд? Не, фалоти ошпазӣ танҳо дар оила. Янга медонад, ки дӯстдоштаи дигар доред? Не. Дуруд, бинандагони азиз, лоиҳаи «Нигоҳи нав» аст меҳмони шумо ва пас аз чанд лаҳзаи таваққуф мо, чӣ хеле ки шумо аз эълонҳои мо огоҳ ҳастед, боз ҳам баргаштем, ки барои шумо барномаҳои наву ҷолиби «Нигоҳи нав»ро барои шумо боз ҳам пешниҳод карда бошем. Ва имрӯз мо дар студия дорем яке аз ҳофизоне, ки солисти гурӯҳи «Садои Суғд», бародари арҷманди мо Абдулло Холматов имрӯз дар студияи мо қарор доранд. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шуморо хушомадед мегӯем. Саломат бошед, дӯст. Ташаккури зиёд. Хуб, бинандагони мо аллакай аз эълони мо огоҳ ҳастанд, ки меҳмони мо кӣ ҳаст. Ман кӯтоҳ шакли ва рафти барномаро барои шумо мефаҳмонам. Бинандагони мо аллакай медонанд, барои меҳмонҳо ба ҳар сурат барои расмият кӯтоҳ мефаҳмонем. Бахши аввали барномаи мо савол аз шахсият ва фаъолияти шумо мешавад. Чанд сол каме шояд аз гуфтан мумкин аст, ки аз фаъолияти шумо берун рафта, саволҳои мантиқӣ фалсафӣ ҳам додан мумкин ҳаст. Ва як бахши дигар, ки ин ҳам бахши асосии барнома маҳсуб мешавад, аммо кӯтоҳ шарт ҳаст, ки чор шарт ҳаст. Аз чор шарт сетояшро шумо иҷро мекунед, яктояшро ман иҷро мекунам. Шартҳо ҳоло маълум нест, намегӯем, ки кадом шарт аст. Бале, қисми сеюми нигоҳ барнома ин блиц буд. Асосан мо онро, бинандагони азиз, ана ҳамин бахшро мо дигар кардем. Агар шумо дошта бошед, мо як барномаи кӯтоҳ дар ҳаҷми 7 дақиқа «Нигоҳи дигар» доштем. Саволҳо аз нависандаи франсуз Марсела Пруста, ин тақрибан 18-20 саволи фалсафие, ки ба ҳама як хел савол дода мешавад, ба ҳама меҳмонҳо. Кӯтоҳ саволҳои хеле кӯтоҳ, блиц саволҳо аст. Посух мегӯяд, як бахши ҳаҷвии бале ё не аст. Агар омода бошед, қисмати аввалро оғоз мекунем. Ман тайёр. Ташаккури зиёд. Ман фикр мекунам, ки ин саволи обшуста аст, аз шумо пури чандин маротиба пурсидаанд ин суолро ва боз ҳам барои бинандагон ман мехоҳам, ки ин суолро барои шумо гузор кунам, ки аслан қиссаи овозхон шудани Абдулло Холматов аз куҷо шурӯъ шуд, кай, чӣ гуна? Албатта, ба фикри ман, ҳамаи овозхонҳо як хел ҷавоб медиҳанд, ки аз айёми кӯдакӣ. Раҳмати калом. Боз як бори дигар ман бисёр шодам, ки имрӯз дар ин барномаи шумо иштирок дорам. Ман ҳам, албатта, ба монанди дигар ҳофизо ҷавоб медиҳам, ки аз айёми кӯдакӣ дар вуҷуди ман ҳамин ишқи сарояндагӣ ҷорӣ шудааст. Аз кӯдакӣ ҳамин як симчае мегирифтем, як чӯбчае мегирифтему мекашидему, хел рубоб карда, навохта навохта ёд мегирифтем. Рубоби худсоз? Ҳама хел. Солҳои чанд буд тақрибан? Ман ҳоло мактаб намехондам. Мактаб? Мактаб намехондам. Фаъолияти касбии шумо кай шурӯъ шуд? Фаъолияти касбии ман аз даври айём, аз мактабӣ, дар конкурсҳои ғунчаҳои санъат. Чорабиниҳои мактабӣ суруд мехондед? Албатта, албатта, ҳам чорабиниҳои мактаби мо бе иштироки ман намегузашт. Кай аввалин маротиба консерти худро баргузор кардед? Аввалин маротиба консерти худро соли 2005 ё 2003, ҳама хел буд. Дар ёдат, дар хотиратон нест? Нест. Фаҳмо. Гуфтам мумкин аст, ки мисли бештари ҳофизоне, ки мегӯянд, ки ишқи санъат аз кӯдаки дар дилам буд, шумо ҳам ҳамин гуна аст бошад. Хуб, ташаккур. Ихтисоси асосии шумо чи аст? Ҳофизӣ. Ҳофизӣ. Мактаби мусиқиро хатм кардед? Мактаб не, якбора факултаи санъатро тамом кардем. Факултаи санъати Донишгоҳи давлатии Хуҷандро хатм кардед. Солҳои чанд чанд? Лекин анамин вақте ки ман ба падари худ муроҷиат карда гуфтам, ки падарҷон, ман баъди хатми мактаби миёна мерам ба роҳи санъат, он вақто, албатта, ҳамагон аз ин чизе гӯем шумо, аз ин расму расме, ки тоҷикҳо доштанд пештар, шарм мекарданд, ки писари ман санъаткор гуфтанд. Ман дадом шӯхиворона сони ба ман гуфтанд, ки Абдуллоҷон, о, ман ягон ҷо хостгорӣ равам, писари шумо зе кор мекунад? Гуфт, артист. Гуфт, ман наметиҳад духтариш ки. Аз ҳамин ҳисоб мана намондагӣ буданд. Ман поварӣ ба рафта хонда, касби пухтупазиро омӯхта, баъд ба сафи қӯшонҳои мусаллаҳ рафта хизмат карда, 3 сол хизмат кардам онҷо, ба як сол бо контракт баста. Баъд аз он омадам, ки ман бинам, агар Ин роҳ ба худам задам, вай роҳ ба худам задам, кори мара намерад. Аз они ман нест. Аз они ман нест, ҳа. Сони бо падар илтимос кардам, раҳматӣ, ман гуфтам ки хондам мерам, гуфтам. Баъд ба донишгоҳи Хуҷанд дохил шуда, касби худро хатм карда, боз оғози санъат кардему боз. Факултети санъатро бо кадом ихтисос хатм кардед? Ҳофиз. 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 Фаҳмо. Зеро бештари ҳофизон низ ҳастанд ки масалан рубобчӣ, масалан гитарнавоз, пианонавоз, онҷо низ ихтисосҳо хеле зиёд ҳаст ку дар факултет. Кафедраҳо зиёд ҳаст, шӯъбаҳои актёрӣ ҳаст, дигар кафедраҳо ҳаст. Фаҳмо. Дар оғоз падар зид буданд ки шумо? Дар оғоз падар зид буданд. Модарам майлаш мегуфтанд, падарам зид буданд. Ва шумо худатон оғози суханро гуфтед, чаро масалан мардуми мо фикр мекунанд ки артист ё ки ҳофизро бо дасти ишорат мегӯянд ки он қадар касби хуб нест, ё ки сурудашро гӯш мекунанд, мухлисӣ мекунанд, гуфта мумкин аст ки зери номи ӯ сару садоҳои зиёд барпо мекунанд, аз зиндагии шахсияш гап-гап мекунанд, хеле гуфта мумкин аст ки таъқиб мекунанд, назорат мекунанд зиндагиашро, ҳар як қадамашро назорат мекунанд, аммо боз ҳам гуфта мумкин аст ки як андоза он қадар касби хуб нест мегӯянд. Шумо чаро мегӯянд? Ба фикри ман ин касби бисёр касби хуб аст. Ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам ки акнун ин албатта таъсири муҳит аст. Ҳамон вақтҳо он қадар чиз гӯем шумо ба мардуми мо намешинохтанд, мумкин ин касбро ин қадар хуб намедонистанд, ин қадар хуб намешинохтанд. Баъд аз он ки бачаҳо, мардуми мо ин касбро бештару бештар бештар мешинохтагӣ шуданд, сони баъд ин гапҳо аз мобайн баромада рафт. Не, ба ҳар сурат имрӯз ҳам кам кам бошад мегӯянд. Бинед, қиссаи дӯст оиладоршавии шуморо биёед набошад. Гӯем дӯст дошта оиладор шудаед ё ин ки чӣ гуна? Ё ин ки интихоби волидон буд? Интихоби падару модарам буд. На вақте ки хостгорӣ рафтан, бо розигӣ шуданд ки ба ҳофиз духтарашонро диҳанд? Не, ман ҳоле онҷо ба ҳофиз набудам. Фаҳмам, фаҳмам. Хуб, имрӯз янга чӣ гуна муносибат доранд ба санъати шумо? Хуб қабул мекунанд? Ба забони русӣ гӯем положительно. Положительно. Хуб қабул мекунанд. Қабул мекунанд, хуб қабул мекунанд. Албатта. Хай, фикри ман ба санъаткорӣ ин аз ҳам бисёр касби нағз. Шаймон боре ҳам нашудаед ки санъаткор? Не, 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 не. Ина бинед, як чизи нав тайёр мекунед, зебо када мардум ба пешниҳод мекунед, мардум ба писанд мебиёяд. Баъд аз он, баъди писанд омадан кӯчо мебинад шумо фалонча, шумо бисмадонча. Худо ба шукр, ҳоли манем ба туфайли анамин касби худам кадом даргоҳ ба даромад наравам, магар очират бошад, дигар аввал Абдулло гузаранд, аввал Абдулло гузаранд. Ҳамақа иззату ҳурмат. Ба ҳар сурат таъсираш ҳаст? Ҳаст, албатта. Ҳама тарафа, ҳам аз тарафи иззату ҳурмат, ҳам аз тарафи шумо ба як корро буд мекунам, гӯед дигар ҳолатҳои ҷамъиятӣ. Албатта, албатта, албатта таъсири худашро мерасонад. Бале, дуруст аст. Хуб, ташаккур. Мо шуморо бештар дар консертҳо шоҳид мешавем, дар саҳна мо шуморо шоҳид мешавем, клипҳоятон кам ба назар мерасад. Чаро? Ман вақте ки нав оғози роҳи санъатро гирифтам, як устози бисёр ҳам бузург ба ман гуфтанд ки Абдуллоҷон, агар шумо вуҷуди халқ ба дохил шавед, на ба тариқи телевизион, балки халқиян мардум бояд шиносад шумо, на ба тариқи телевизион. Ҳамихе хизмат кунед ки мардум маърака мекардагӣ шавад, агар нагӯяд ки ба телевизион ба несту нагӯяд. Ҳамихе дилу диди мардум ба шунида дохил шавед. Хуб, гуфта мумкин аст ки ҳофизе ки дар маъракаҳо бештар масалан қабул мекунанд ва даъват мекунанд. Даъват мекунанд. Акнун албатта ин чӣ гӯям шумо ба худатон ба албатта ин олами он ба рус не ки ҳама клипу консерту ин ҳамаш албатта барои мухлисон, барои пешравии кор, муаррифии кор, муаррифии кор ҳама хела. Бале. Чанд дар маҷмӯъ чанд клип доред? Ман як клипатонро низ дидам. Ман дурӯғ нашуд, агар ду клип кардагиам, ҳамонам як клипам қатъи ҷорам Алайн қатъи. Якумин суруде ки мо аранжировка кардем ҳамроҳи Алайҷон, Алайн медонӣ ё не ки ошиқат ҳастам, дилбари зебоам, бар ту дил бастам. Ҳамонам рафта дар вақти зимистон ба аз мобайни қишлоқи мо, аз мобайни қишлоқи ҳамсоя як дарёча мегузарад даруни сойқати. Ана онҷо рафта съёмка карда будем. Якум клипам ҳам буд, дуюм клипам дар бораи тифлакони ятим буд, хонаи бачагии мо гуфта. Анамин суруда Клип кардагӣ будем. Бисёр клипи нағз баромадагӣ буд ҳамонам. Ҳам ду клип дорам. Беғайр аз ин фақат консерт. Фақат консерт, дигар клип накардем. Дар консертҳо маблағ кор мекунед ё ин ки бештар сарф мешавад? Маблағ сарф мешавад аз консерт ё ин ки маблағ кор кардан мумкин аст? Акнун агар чӣ хеле ки худатон гуфтед, нисбати клипу рекламаҳо кор кунед, агар он маврид кор мекунед. Агар ин хел ман як бахш мемонам, ҳамонам бошад, агар бахши ҳар сол бояд ҳар як ҳофизи садои Суғд консерти сольный диҳад, ҳамонам чӣ мегӯям, навбатӣ. Навбатӣ ман навбати худам мебиёд, медиҳам консерт якта барои корхона. Як ин аз ҷайби худатон бештар шумо чӣ мекунед нисбат ба оне ки шумо чӣ кунед? Фаҳмо, биёед аз садои Сурх ҳарф задем, аз садои Сурх ҳарф задем. Онҷо чӣ фаъолият доред онҷо? Мо сароянда дар онҷо сарояндагӣ мекунем. Ҳамаи баромадҳои худро ба тариқи зинда бо ансамбли садои Сурх тайёр мекунем. Устоз Анвар Қосимов, Олим Мурдов, Олимҷон Маҳмудов онҷо роҳбарӣ мекунанд. Ино ҳамаи ин чорабиниҳои моро, барномае ки мо тайёр мекунем, якта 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 қабул карда мегиранд. Мо эҷод мекунем, онҷо машқ мекунем, зинда эҷод мекунем, зинда тайёр мекунем ҳамон чизҳоро. Дар чорабиниҳои сатҳи давлатӣ барои ширкат варзидан? Албатта, албатта. Онҷо шумо маош мегиред, яъне гуфтам. Ки корманди давлатӣ ҳастед. Онҷо низ корхонаи давлатӣ аст? Албатта, албатта. Фаҳмом. Фаҳмом. Ташаккур. Ғайр аз сарояндагӣ боз ягон фаъолияти дигар ҳаст? Не, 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 танҳо сарояндагӣ. Сарояндагӣ кифоя кардааст. Танҳо сарояндагӣ. Дигар фаъолият надорем. Дар нақша ҳам нест? Дар нақша ҳам нест. Акнун чанд қадри худо ҳамин ҷодаи санъат ба роҳ додагӣ бошад, ҳамон қадар хизмат мекунем барои мардуми меҳрубон. Сони боно гуфта намонад ки ман аз соли 2000, не, аз соли 1996 дар фурудгоҳи байналмилалӣ кор мекунам. Ҳозир ҳоло ҳам? Ҳоло ҳам кор мекунам. Пас чаро фаъолияти дигар доред, мегӯед ки танҳо санъат? Гуфтам ку охи ҳозир. Онҷо баям санъат. Ҳамин. Фаъолияттон ҳамин аст? Ҳамин санъаткорӣ. Онҷо чӣ кор мекунед шумо? Онҷо мудири бахши мусиқӣ, мудири клуб, ҳамонҷо ба чорабиниҳои фарҳангӣ, сиёсӣ, ҳамин хел ҷаласаҳо ҳамаша бевосита ман ҳамонҷо нигоҳ мекунам. Ҳамон чорабиниҳо ба сатҳи баланд мегузаронем. Фаъолияти ошпазӣ боре ҳам надоштед? Не, фаъолияти ошпазӣ танҳо дар оила. Дар оила гоҳ-гоҳ мепазед? Гоҳ-гоҳ, албатта, рӯзи иду айём шавад агар ман мегӯям имрӯз ман худам пухтупаз мекунам, хушрӯ карда тайёр мекунем, накрывать мекунем, рӯи столба мечинем, сони бачаҳо бо омада. Ҳозир писари калонии ман аманам зӯр шудагӣ. Пухтупазӣ ба. Корро аз дасти ман гирифтагӣ. Пас савол ин гуна ки чаро мегӯянд ки дасти мардак ширин аст, мегӯянд ба фикри шумо? Мардак ҳамон чизе ки овард, ҳамоно як бор даруни дег мепартод. Занак бошад, охи вай гӯшту майда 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 кашола мекунад. Фаҳмо. Харҷ сарфа мекунад. Ҳама хел, албатта. Фаҳмо. Ташаккур. Хуб, имрӯз сабти барномаи мо бояд як соат пас сабт мешуд, аммо шумо гуфтед ки телезанг зада гуфтед ки як соат пештар барномаро гирем, аз сабаби оне ки шумо имрӯз тамрин доред ва соати муқаррарӣ шумо бояд ки ба машқ равед, ба тамрин равед. Чӣ тамрин аст? Мо тайёрӣ ба сафари ҳунарии шаҳри Душанбе 21 ба таклиф шудагӣ ҳамонҷа. Ҳамон тайёрӣ дида умуман 21 май. Май ба. Умуман онҷо ба тайёр дошем, сонибам баъд ба худо агар хоҳад, ҳоли аниқ накардам рӯзу соату санаашро, консерт мемондагӣ. Чунки вақте ки ман консерт мемондагӣ будам, ин офате ки соли 2020 омад, ҳамонҷо отменить шуд. Бояд барои мухлисони худ консерти навбатии худро тайёр кунам. Ба тариқи зинда, албатта. Аз ин лоз имрӯз тамрин доред? Ҳамин хел. Рӯзҳои наздик гуфтам мумкин аст ки бинандаҳои шумо, шунавандагони шумо консерти шуморо шоҳид мешаванд. Иншоаллоҳ. Беҳтарин. Хуб, биёед ду савол ё ин ки як саволи дигар медиҳам ва бо ҳамин ба қисми дигар мегузарем. Аз кадом шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мекунед? Телеграм, баъд Вайбер, баъд Инстаграм, баъд вай. Ҳамин ба назарам. Фейсбук надоред? Фейсбук надорам. Зеро ки ман аз дар Фейсбук шуморо кофтам, наёфтам. Дар Инстаграм ҳам намедонам барои чӣ ҳастед. Фаҳмо. Хуб, мухлисонатон метавонанд ки тариқи Инстаграм шуморо дарёфт кунанд. Албатта, албатта, аз Русия, аз ҳама ҷо чету каноро гап мезанем мо. Ташаккур. Се суол аз шабакаи YouTube барои шумо пешниҳод шудааст, аз номи бинандаҳоятон агар иҷозат бошад пешниҳод мекунам. Инобат менависанд: салом, номи ман Инобат Қаландарова менависанд. Салом, номи ман Мирзо Ғуфрон. Мақсади асосии шумо ки шумо пайваста дар бораи вай фикр мекунед чист? Эҷоди нав. Мақсади асосии шумо ки шумо пайваста дар бораи он чиз фикр мекунед чи аст? Эҷоди нав. Эҷоди суруди нав. Беҳтарин. Хуб, Исломӣ менависанд: чаро Абдулло Холматов овози хуб доранд, зинда кам месароянд? Не, барои ин намедонам, мумкин ин иштибоҳ аст. Ман зинда бисёртар зинда месароям нисбат ба фонограмма. Да, фонограмма. Консертҳо зинда мешаванд ё ки фонограмма? Иншоаллоҳ ҳаракат дорам, зинда мекунам. Ҳамин консерт, ин консерт бутун 100% зинда мекунам. Беҳтарин. Аммо дар консерти зинда камтар чиқим зиёдтар мешавад? Чиқим не, на он қадар чиқим аст ку ҳаяҷоне ки аз ҳамон аудитория мебиёд барои шумо, на ҳама кас вая дошт дода метавонад. Аҳа, фаҳмам. Ташаккур. Шаҳзод менависанд: чаро Абдулло Холматов охир вақтҳо кам ба назар мерасанд? Сабаб дар чист? Маблағ кам? Не. Не, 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 не. Ман шумо гуфтам ки ман сезон сар шуд, агар бисёртар тӯи маърака ба ҳастам, ҳам ин қадар вай мекунам. Тӯи маърака нисбат ба эҷоди суруд вақт намемонад, вақт намемонад. Бахши шарт аст, ако? Инҷо 4 шарт ҳаст. Сетояшро шумо иҷро мекунед, якеашро мо ҳамроҳ иҷро мекунем. Агар омода бошед, агар меравем аз ана ҳамин коғазҳо шартҳоро мегирем ва як-як иҷро мекунем. Ҳама якча мегирем шуда? Не, не, ҳар чорашро бо навбат, танҳо якто якто. Дилхоҳашро гирифта ба ман диҳед, ман барои шумо мегӯям ки шарт чи аст. Хуб, аввалин шарт чунин аст, ако? Ё ду се латифаи кӯтоҳ мегӯед, ё аз зиндагиятон ягон қиссаи хандаоварро нақл кунед. Аз зиндагиятон қиссаи хандаовар нақл кунед беҳтар аст, ба фикр. Мо Исфара ба тӯй рафтем. Вақте ки аз тӯй бармегаштем, ҳамонҷо Чоркӯҳ буд ҳамонам. Як сераҳа ба омадем, ҳамонҷо баллони мошин фӯз шуд. Баллони мошин фӯз шуду соне бу шофёрро мо гуфтам ки о дамкара доред? Не, дамкарата бардорем. Дамкара надорам. Ман гуфтам шумо чӣ хел шофёр ки дамкара надоред? Ҳамин қараи дур омадем Ахуҷанд. Хулоси калом ҳамонҷо баҳс шуд. Соне алайн қатим буд ҷӯрам, як дара кушоду ако, ако гуфта додзанӣ сар кард. А ин тараф дари дигар кушода шуду. Айвай дар яго акои ту ҳа намегӯяд, унҷо ҳама хоби охира рафти қабристона дараш будааст. Ҳамин қиссаи ман Муқимҷон ба гуфта додагӣ будам. Муқимҷон даро даруни ваи барномаи худашон ҷорӣ карда буданд. Албатта. Ана ҳамин қисса ба мо дар сафар рӯй додагӣ буд. Ин яке аз ҳодисаҳои хандаоваре ки дар сафар ба мо шудагӣ буд. Дигараш ман соли 93 ҳама ҳамсинфо хизмат ба гирифта рафтагӣ, ман худам тоқа мондам. Чире баҳона карда равам барои хизмат гирифта равам гуфта, дадо падару модари раҳматиамро фиреб додаму ман гуфтам ки ман рафта аз магазин нон харида биём, аз мағоза гуфта буромада рафтам. Баъди 6 моҳ баъд ду хлеба барошта омадам. Чи? Шумо дар куҷо сафар доштед? Ман хизмати ватан рафтам. Хизмат онҳо намедонистанд? Не, намонданд, аммо стала как вазъи границаи Тоҷикистону Афғонистон вазнин буд. Солҳои 93 худатон мана бохабар ҳастед, чӣ хел рӯзҳои мушкили мардум. 93 то 96 ман хизмат кардагӣ. 3 сол. 3 сол. Бо 1 сол контракт баста мо дар сарҳадди Тоҷикистону Афғонистон унҷо қӯшунҳои Русия буданд, ман ҳамонҷо хизмат кардагӣ. Анамин бо падари раҳматиам биём моҳи апрел омадам, отпуска ба баъди 6 моҳ омадам. Октябр, ноябр, декабр, январ, феврал, март. Ана апрелда, как апрел омадам. 6 моҳ. Об мондосиан даруни майдон ба. Ту гуфта баъдам унҷо як шӯхӣ ҳазл кардам. Аммо занг зада будед ё хат навишта будед ки шумо дар хизмат ҳастед? Ягон хатту хабар. Онҳо намедонистанд ки шумо дар хизмат ҳастед? Не. Ман не, як ҷӯрама ҳамроҳ гирифтагӣ будам. Ман гуфтам Шокирҷон, агар ту дӯсти ман бошӣ, агар соати 6 бегоҳ рафта хона ба хабар медиҳӣ ки Абдулло хизматро гирифта бурафт. Хонагиҳо бохабар буданд, бохабар буданд, бохабар буданд. Аҷоиб. Раҳмат. Қисса. Беҳтарин. Ташаккур мегӯям аз шумо. Хеле қиссаи гуфта мумкин аст, ки ибратомӯз ҳам ҳаст барои ҷавонҳо, ба хизмат гурехта рафтанд. Хуб, марҳамат, боз яктои дигар. Кани наздикаша гирем чи? Наздикаша. Хуб. Як шарте ки пайвастагӣ дорад бо жанри муосири санъат реп. Чор қатор бояд ки реп сароед. Ман ахурдим ансамбли Адиб бисёр машҳур шудаги будам онҷо. Худат гуфтӣ меистӣ ту сари рӯҳи ман. Ман аз хона баромадам, корам нашуд панҷ. Ба ман гуфтам дӯстам ҳамин хел. Фаҳмам, умуман муносибати шумо чӣ гуна аст? Муносибати шумо ба ҳамин фаъолияти санъат? Санъаткор бояд ҳама жанрро донад. Ҳама жанрро бояд 100% надонадам, ки ақалла алоқадри ҳолаш бояд донад. Чунки мо санъаткор. Ана мана ҳозир ман даргоҳи шумо ба барномаи шумо меҳмон омадам. Ана шумо гуфтед, ки реп чӣ хел мефаҳмед. Реп ҳам як намуди санъат, мухлисҳои зиёде дорад. Бисёр ҳам санъати ин ҳозира замон, современный мегӯна, ҳозира замон бачаҳо ҳам бисёр дӯст медоранд. Ман нақд қабул мекунам ин санъата. Фаҳмом. Ташаккури зиёд. Ду шарт боқӣ мондааст. Хуб. Хуб, ин шарт пайвастагӣ дорад ба ҳардуямон. Ман беҳуда наушник, гӯшмонак инҷо рӯи мизимон нест. Ин бозии классикӣ аст, шумо медонед. Дар гӯшамон як нафар мемонем, аз телефон ман мусиқаро баланд мекунам ва он чизе ки ман мегӯям, шумо бояд ки гӯед ки ман чӣ гуфта истодаам ва он чизе ки шумо мегӯед ман бояд ки ёбам. Ман ҳамин гуна ҳисоб мекунам ки ки ғолиб мешавад. Яъне се ҷумлагӣ ё чор ҷумлагӣ гам мезанем. Ин чизро шумо аллакай медонед, ин чизи классикӣ аст. Мо тасмим гирифтем ки дар чор бахши барнома ҳамеша яке аз бахшҳои мо ҳамин бошад. Аз ин нуқтаи назар аз шумо оғоз мекунам, агар иҷозат бошад. Ва гӯшатон гӯшмонакро мегузоред, ман аз телефони мобилиам барои шумо суруд мемонам баланд карда ва барои шумо баъдан ҷумлаҳоро мегӯям ки хуб, сурудро бояд пайдо кард аввал. Мӯи саратон кай рехта буд? Мӯи саратон кай рехта буд? Ман чӣ гуфта истодам? Нафаҳмидам. Мӯи саратон кай рехт? Фаҳмидед? Мӯи саратон кай рехт? Мӯи саратон кай рехт? Бале, метавонед гиред гӯшмонакро, метавонед ки гиред. Хуб, дуюмаш беҳтарин. Ин ҷо куҷо аст? Эҷод. Ин ҷо куҷо аст? Намедонам. Нафаҳмидам. Хуб, яктаашро наёфтед. Сеюмаш. Кадом сурудро гӯш карда истодаед? Нафаҳмидед. Кадом сурудро гӯш карда истодаед? Кадом сурудро хоҳиш карданиед? Кадом сурудро гӯш карда истодаед? Зарубежный. Ёфтед. Фаҳмом. Барои мо суруд мехонед? Майлаш. Чӣ гуфтам? Барои мо суруд мехонед гуфтеда? Бале. Хуб, кифоя аст? Хуб аст. Беҳтарин. Аз чор ҷумлае ки чор ҷумлаи иборае ки ман гуфтам, якеашро шумо наёфтед, сетаашро гуфтед. Анакто ман ба гӯшам мемонам, чор ҷумла шумо мегӯед. Хуб, рафтем. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Имрӯз ман бисёр хушҳолам. Имрӯз ман бисёр хушҳолам. Имрӯз шумо бисёр хушҳол ҳастед. Имрӯз аз пагоҳи ҳаво гарм шуд. Имрӯз ҳаво гарм шуд. Яктои дигар. Илоҳим Тоҷикистони мо ҳамеша тинҷ бошад. Бори дигар. Илоҳим Тоҷикистони мо ҳамеша тинҷ бошад. Як бори дигар. Илоҳо Тоҷикистони мо ҳамеша тинҷ бошад. Чӣ орзу карда истодаед, аммо нафаҳмидам ки чӣ орзу бошад. Раҳмат, орзуи беҳтарин. Илоҳим Тоҷикистони мо ҳамеша тинҷ бошад. Фаҳмо, беҳтарин. Ташаккур. Се ба се. Яке ашро наёфтам, се бар се. Ҳисоби мо баробар ҳаст. Баробар аст. Дуруст. Бале, ташаккур. Шарте ки мо бояд ҳамроҳ иҷро мекардем, иҷро кардем. Бозӣ Мусовӣ аст, яъне ки ҳар ду мо 3-3 аст, ҳеҷ кас набурид. Ва як шарти дигар, охирон шарт боқӣ мондааст. Марҳамат, ин аз они шумо аст. Бибинем ки чӣ шарт аст. Хуб, шарти бозии мо чунин аст. Одатан ҳофизони мо ҳамеша ба ҳамдигар занг мезананд. Масалан, гуфтан мумкин ҳаст ки Ҷонибек ба Валиҷон занг зада гуфта буд ки дар барнома иштирок кунам ё ин ки не. Валиҷон низ ба нафари дигаре занг зада буданд ва дархости чӣ чизе карда буданд. Хулос, ҳамин гуна ки ҳамеша як шарти мо пайвастагӣ дорад бо зангҳо. Барои шумо ҳамин гуна омадааст ки шумо бояд имрӯз ба нафаре занг занед ва аз ӯ 100 сомонӣ хоҳиш кунед. Қарз ба телефони шумо бояд ки гузаронад. Мо мефаҳмем ки розӣ мешавад ё не. Танҳо ба баландгӯяк мемонад. Интихоб дар дасти шумо аст ки шумо ба кӣ занг мезанед. Танҳо ба писаратон, ягон нафаре ки сахт наздик асту ҳам гуна иҷро мекунад, не, ягон дӯстатон занг занед беҳтар аст. Ва дар интиҳо албатта шумо метавонед гӯед ки ман шӯхӣ кардам, ман дар барнома ҳастам, метавонед ки нагузаронед, барои он ки боз 100 сомон шумо қарздор нашавед. Раҳмат. 100 сомон. Занг занем ми? Марҳамат. Ба кӣ занг мезанед? Ба Сироҷиддин Худомерганов занг занем ми, дӯст? Бошад, марҳамат. Ҳоло гудок меравад. Ба баландгӯя наздик мекунед, танҳо ки мо садои шуморо шунавем. Салому алайкум ака. Ва алайкум ассалом, дӯсти азизам. Раҳмат, хонангио нағми Сироҷиддин. Укоҷони худам, ҳамин телефони ман ба срочно 100 сомон пул гузарондан дар кор. 10-15 минут ба ман гаронда метиҳам шумо ботоне. Раҳматои калом, укоҷони худам. Ҳамин номерам. Миннатдор, Сироҷиддин, дӯсти азиз, раҳмат. Мо ҳозир барномаи нигоҳи нав ба шиштагӣ будам. Ҳаминҷа ба ҳамин хел савол буд ки ягон дӯстатон ба занг занед ки шумои дастгирӣ мекунанд ё оё не. Раҳматои калон, Сироҷиддин, моҳи шариф муборак бошад, падару модарро табрик кирмонед. Раҳмат дӯстам, раҳмат, раҳмат, раҳмат. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Хуб, яъне ки шумо метавонед ки аз дӯстонатон маблағ пурсед ва онҳо не нагуфта ба иҷро мекунанд. Мо инро фаҳмидем. Ташаккур. Ташаккури зиёд. Қисми дигар мо гуфтем нигоҳи дигар ном дорад. Саволҳо фалсафӣ аст, саволҳо хеле кӯтоҳ аст. Ин аз нависандаи франсуз Марсела Пруста ҳаст. Опросник мегӯянд онро. Ин саволҳое ҳаст ки хеле кӯтоҳ ҳаст ва хоҳед кӯтоҳ ҷавоб диҳед. Сифатҳое ки шумо аз ҳама бештар дар мард қадр мекунед кадом сифат аст? Ваъдаи рост, сухан. Сухан. Лавз. Лавз. Сифатҳое ки шумо аз ҳама бештар дар зан қадр мекунед? Вафодорӣ. Вафодорӣ. Машғулияти дӯстдоштаи шумо? Спорт. Варзиш. Барои ҳамон фарбе. Кадом хислатҳо бештар хоси шумо аст? Раҳмдилӣ. Раҳмдил ҳастед. Хуб, идеяи шумо дар мавриди хушбахтӣ, яъне хушбахтӣ чи аст аз нуқтаи назари шумо? Хушбахтӣ ин дурӯғ нагуфтан. Дурӯғ нагуфтан ба фикри шумо хушбахт аст? Албатта. Бадбахтӣ чи аст? Бадбахтӣ ин фиреб додан. Фиреб додан. Агар ин касб намебуд, кадом касб буд? Агар ин касб намебуд, дигар кадом касб? Ошпазӣ. Суруд хондан. Агар ин касб намебуд, боз ҳам ҳамин касб буд, а? Албатта. Хуб, дар куҷо зиндагӣ кардан мехостед? Албатта, зимистон дар шаҳру, баҳор дар саҳро. Беҳтарин. Номҳои дӯстдоштаи шумо? Абдулло. Абдулло. Номи худатон ки ҳаст? Абдулло, баъд Алишер. Номи фарзандатон? Дилшод. Далер. Далер. Ин номҳои пайвандонатон буд, ба фикрам? Нет. Алишер ин номи дӯстам. Далеру Дилшод номи фарзандум. Албатта ки ба номи дӯстдоштаро ба фарзанд мегузорад инсон. Дуруст аст. Дар чӣ барои шумо ҳисси нафрат пайдо мешавад? Аслан чиро шумо бинед ё шунавед ё дар мавриди ҳамон фикр кунед, ҳисси нафрататон пайдо мешавад? Тӯҳмат. Тӯҳмат. Ҳикмати писандидаи шумо кадом аст? Ҳикмати писандидаи мо ростқавле ҳамеша. Ростқавле. Чиро бештар дар дӯстонатон қадр мекунед? Кадом хислати онҳоро? Ё чӣ чизро? Вафодориро. Вафодориро. Норасоии асосии шумо? Вақт. Вақтатон намерасад? Ба корҳое ки дар пеш мондаед. Фаҳмам. Вақт кам. Гуфта мумкин аст ки вақт кам неву вақтро тақсим карда наметавонед. Шумо худро чӣ гуна дидан мехоҳед? Ҳамеша хоксор. Ҳамеша хоксор дидан мехоҳед. Қобилияте ки шумо надореду мехостед онро аз худ кунед? Қобилияте ки ман надорам, мехостам ки аз бале. Масалан, ҳаст ку қобилиятҳо хеле зиёд ҳаст. Масалан, ман мехостам ки парвоз кунам. Абсолютный слух. Аҳа, овози пурра гуфтам мумкин. Не, овоз не ин. Гӯш кард, гӯш, шунавоии пурра. Шунавоии пурра. Кинои Парфюмерро дидагӣ ҳастед, на шумо? Аз ҳамон кино ба фикрам ин хоҳиш ба шумо пайдо шудааст. Аттор номи кино. Бале. Хуб, чӣ гуна мурдан, яъне даргузаштан мехоҳед? Мурдан? Бале. Чӣ гуна даргузаштан мехостед дар оянда? Албатта мемурад ку ҳар нафар. Дуруст аст. Медонам, ин танҳо Парвардигор медонад. Аммо шумо чӣ гуна масалан даргузаштан мехостед? Ҳатто дар ин саволто мо ҷавоб намедиҳам, дар фикрам намекунам. Мебахшед. Бошад. Мушкилӣ нест. Зебоӣ аз нигоҳи шумо чи аст? Зебогӣ аз нигоҳи ман ин албатта хоксорию ростгӯӣ. Зебоӣ аст. Шиори шумо дар зиндагӣ? Ҳамеша ба пеш. Ҳамеша ба пеш. Ба пеш ки бошад, ба пеш, ако. Ташаккури зиёд мегӯям барои шумо. Як бахш ҳаст, пайвастагӣ дорад бо фароғат, бо ҳазл, бо мутоиба. Шумо танҳо ҳуқуқи бале гуфтанро доред ё не гуфтанро доред? Ман савол медиҳам, зуд савол медиҳам, зуд бояд ки ҷавоб диҳед. 20 то суол аст инҷо. Омода ҳастед? Гурусна ҳастед? Не. Дар тӯи фонограмма месароед? Ҳа. Дар соли 2021 консерт мегузаронед? Иншоаллоҳ. Аз ҳамсаратон метарсед? Не. Дурӯғ не гуфтед? Не. Ҳурмат мекунед? Ҳа. Дар тӯи бори ҳам дер кардаед? Ҳа. Аз ягон зан шапотӣ хӯрдаед? Не. Дар ҷавони 5-6 маротиба ошиқ шудаед? Ҳа. Дар тӯйҳо бемузд ҳам хизмат мекунед? Ҳа. Дар кӯдакӣ дуздӣ кардаед? Не. Дар нақша доред? Не. Янга медонад ки дӯстдоштаи дигар доред? Не. Сурудҳоятонро худатон гӯш мекунед? Албатта. Мӯи кам доштан хуб аст? Не. Бисёр шампун сарф мекунед? Не. Барномаи моро қаблан тамошо карда будед? Не. Дурӯғ ҳам гуфтед? Не гуфтед? Не. Барнома писандатон шуд? Албатта. Дурӯғ бале гуфтед? Не. Ташаккури зиёд. Раҳмат. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Хуб, ако ташаккури зиёд. Ин бори дигар гӯям ки боз пас аз барнома додан инҷа биёгӯён ягон мушт назанед. Ин танҳо барои фароғат буд ин бахш. Ягон пайвастагӣ надорад бо ҳаёти шахсӣ. Аз ин лиҳоз ман умед мекунам ки аз мо наранҷидед. Албатта. Ташаккури зиёд. Ва дар интиҳо ман мехостам ки як суруд сароед зинда, ақаллан 4 қатор аз эҷодиятон, баъд худоҳофизӣ кунед. Раҳмати калом. Марҳамат. Якум бор ман дар чорабинӣ иштирок карда будам. Аввалин суруде ки ман иҷро карда будам дар чорабиниҳои давлатӣ, ҳамонам бошад вақти куртаи атлас буд. Чорабина. Эй дилбари нозанини қадрас, зебанда туро либоси атлас. Эй дилбари нозанини қадрас, зебанда туро либоси атлас. Ҷононаи ман фақат туи бас, чашмак зада ман ба сӯи ҳар кас. Ҷононаи ман фақат туи бас, чашмак зада ман ба сӯи ҳар кас. Рӯят ки ҳамеша лоларанг аст, бо куртаи атласат ба ҷанг аст. Мардум ба ҷамоли ту гаранг аст, аҳволи асири ишқ танг аст. Ман дода зи даст ихтиёрам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Раҳмат. Садоятон хаста набошад. Илоҳим. Ин сурудро аввалин маротиба ба фикрам Сироҷиддин Фозилов Не, ин сурудро аввалин маротиба Тӯҳфа Фозилова ва ё Барно Исоқова иҷро кардагианд. Беҳтарин суруд суруди классикӣ аст ки ман фикр мекунам ёшу пир, ҷавону пир ин сурудро медонанд. Ин суруде ки аз муд намеравад ва гӯш карданаш ҳамеша форам ҳаст ва ҳамеша ба инсон лаззат мебахшад. Ман фикр баробаратон агар дида бошед, дидам, хондед. Раҳмати калом. Гуфтам мумкин аст ки суруде ҳаст ки хеле дилнишин ҳаст. Ман аз шумо ташаккур мекунам. Дар консерти навбатӣ барои шумо бурдборӣ таманно мекунам. Сипос. Охир сухани шумо барои бинандагонатон ин дурбин аз они шумо аст. Раҳмати калон. Боз як бори дигар раҳмат, ташаккури зиёд барои даъвататон. Ман барои бинандагон, барои мухлисони худ Хоҳиш мекунам, умуман барои ҷумҳурии азизи мо мегӯям, ки ҳамеша тинҷӣ бошад, ҳамеша хурсандӣ бошад. Илоҳим, асто даргоҳи ягонтатон ба ана ҳамин офате, ки гузашта рафт аз сари мо, дигар баргашта наояд. Ҳамеша тӯю хурсандиҳо шавад, иду айём шавад. Зинда бошад Тоҷикистони азизи мо. Ташаккур, ако, саломат бошед, бури дигар муваффақ бошед. Раҳмати калон, саломат бошед. Бинандагони азиз, ин лоиҳаи «Нигоҳи нав» буд. Мо дигар мисли гузашта кӯшиш мекунем, ки он қадар таваққуфҳо зиёд нашаванд ва барои шумо барномаҳоро зуд зуд пешниҳод кардан гирем. Агар шумо моро тариқи телевизион мебинед, ин барнома Ютуби худро дорад, ки он ҷо низ метавонед моро пайгирӣ кунед. Агар шумо моро тариқи Ютуб дида истодаед, дар шарҳ фикрҳои хубро, гапҳои нағзро мезанед ва даъват мекунед, ки боз киҳоро дар барнома дидан мехоҳед. Муваффақ бошед, хайр.